омада буд шаҳри Доха корҳои вазминиш хатӣ, леки вақт ёфт бачаҳоро мотиватсияи зур мондод. Вақти бозида даромадед, фикри танҳо майдон не, фикре ки 10 миллион зиёд, 60 миллион зиёд тоҷикон дунёда аст. Фикри оро карда. Ҳамаи ҳами бозию мушкилие ки мо имрӯз қувва сарф кардем барои мардуми тоҷику барои ҷаноби олӣ буд. Бозии хеле даркорӣ буд барои ҳамаи мухлисои худмо Тоҷикистон. Якум чирот мехоҳем раҳмати калом миннатдории худмона ба муҳтарам ҷаноби олӣ ташаккури зиёди худмона расонем ки мора дастгирӣ хеле хуб кард. Омада буд шаҳри Доха корҳои вазминиш хатӣ, леки вақт ёфт бачаҳоро мотиватсияи зур мондод. ҳамаи ҳами бозию мушкилие ки мо имрӯз қувва сарф кардем барои мардуми тоҷику барои ҷаноби олӣ буд. خب وقتی که دو مرتبه گل زدید و اونها گل زدن شما در تعجب نبودید که بریدن دشوار است؟ ما وقتی گل زدیم و گلمون حساب نکردن ما уже пешакӣ дар тамринҳо медонистем ки хеле ҳолатҳо мешавад барое ки бозӣ гузашта қатъи хатар буд. мо фаҳмида будем ки доварон метавонанд хеле ошибкое ки нодаркорӣ кунанд, леки мо таридем бачаҳо да ҳамада меҳом гум раҳмати калон ки хучона қапида тонистану хеле бозии вазбинда қувваи чӣ қуввае доштан ҳамаро дар майдон мондан. تشکر با شما و با همه футболбозон расонем ки Тоҷикистон барои шумо мухлисӣ кард, тамом хоб накарда. Всем огромное спасибо хочу сказать нашим болельщикам. Это победа для вас. Мы все, что мы делаем, это все ради нашей любимой страны. Все силы, которые у нас были, мы сегодня оставили на поле. Будем готовиться к следующему. Это наша не последняя игра. Тоҷикистон ба пеш! Ба пеш! Умарбаев! Az yarım maydonchiga bosh bilan zarba. Qanday gol! Tojikiston terma jamoasidan comeback. Вақти бозида даромадед, фикри танҳо майдон не, фикре ки 10 миллион зиёд, 60 миллион зиёд тоҷикон дунёда аст. Фикри оро карда. Обрӯи давлата карда. ин танҳо як футбол нест. аввалин бор тими Тоҷикистон гем дар сатҳи финали бозиҳои байбаромадаи сол аст. Ки иродаи мустаҳкам дошта, ҳадаф дорем, мақсад дорем, ба пеш. Фақат ба пеш. Лекин ҳамира ҳис кунем ки ман куҷое ки набошам, ман бо шумо ҳастам, ман шуморо тамошо мекунам. соати чанди фарқияти сал набошам, ман тамошо мекунам. ба шумо муваффақият. Залаба. نه سر گفتم نه پا گفتم، نه سر گفتم نه پا گفتم، نه جان گفتم نه تن گفتم، نه جان گفتم نه تن گفتم، وطن گفتم وطن گفتم، وطن گفتم وطن گفتم.